Ассалому алейкум дӯстон, хуш омадед ба шабакаи мо. Инак дӯстон, чанд дақиқа пеш дар турнири UFC 323 муҳориба байни Мухаммад Наимов зидди Майрон Сантос баргузор гардид ва ҳозир мо обзори ин муҳорибаро пешкаши шумо мекунем. Ана дар охири навор бошад мегӯем ки дар куҷо муҳорибаи пурраи онҳоро тамошо карда метавонед. Барои ҳамин наворро то охир тамошо кунед. Ҳама намуд доруҳои гиёҳӣ бо сифати баланд, нархҳои дастрас ва дастафка ба ҳама шаҳрҳо аз ширкати шифофармо, доруҳои гиёҳӣ барои хароб ва фарбеҳшавӣ, барои қавӣ кардани саломатӣ, витаминҳо ва шампунҳои гиёҳӣ, ҳамчунин ҳиҷомаи бепул барои муштариён ва боз асали бениҳоят фоидаовар паҳлавон ки гардиши хун ва тестостерони шуморо хуб мекунад, хунукзадагиҳои баданро бартараф мекунад. Барои маълумоти бештар ё ин ки заказ кардани доруҳои ширкати шифофармо ба номерҳои дар рӯи экран буда муроҷиат кунед. Ширкати шифофармо дар хизмати шумо. муҳориба дар вазни ним сабук 66 килограмм гузашт ва аз 3 раунд иборат буд ва биёед мебинем ки ин муҳориба чӣ гуна ва ба фоидае ки ба анҷом расид. Якум раунд оғоз шуд ва ҷангварон эҳтиётона аз омӯхтани якдигар оғоз карданд. Баъдан Сантос якум рақам кор карда ба Муҳаммад фишор мекард ва як зарбаи дасти рости худро ба Наимов расон ки қариб Муҳаммад нокдаун мешуд. Аммо Наимов зуд худро барқарор кард. Каме дар стойка кор карда Наимов ба гӯштин гузашта дар назди сетка рақибро каме идора кард ва баъд Сантос бартариро ба дасти худ гирифт. Боқимондаи раунд дар стойка гузашт ки дар ин раунд Сантос каме бартарӣ дошт ва якум раундро ӯ гирифт. дуюм раундро Сантос бо лоу-кикҳои худ оғоз кард ва баъд ба клинч гузашта дар назди сетка кор мекард. Дар он ҷо бартарӣ аз як тоаш ба дигараш мегузашт ва дар мобайни раунд муҳориба боз ба марказ гузашт. Майрон боз фишор карданро оғоз кард, текдаунҳои Муҳаммадро манъ карда ба ӯ зарба мезад. Наимов низ бо зарбаҳои худ ҷавоб медод, лекин Сантос дақиқтар буд. Дар охири раунд Муҳаммад фаъолтар кор кард ва ҳатто текдаун гузаронидан хост, лекин рақиб нагузошт. Раунди дуюм раунди наздик буд ва маълум набуд ки дуюм раундро кӣ гирифт. сеюм ва охирон раунд. Дар оғози раунд Майрон Сантос бо як зарбаи сахти худ Муҳаммадро ба нокдаун равон кард. Як-ду зарбаи дигар дар он ҷо илова кард ва довар муҳорибаро манъ кард. Ҳамин тариқ мутаассифона Майрон Сантос бо тариқи нокаути техникӣ ғалаба ба даст овард. Мо ба Муҳаммад Наимов гуфтанием ки рӯафтода нашав бародар, ғалабаҳои калон дар пешанд. Муҳорибаи пурраи онҳоро дар телеграм-канали мо Паҳлавон теҷа тамошо карда метавонед. Ссилкаи телеграм дар описания ва дар якум комментария закрепид шуда. Дар наворҳои баъдӣ во мехӯрем. хонободу сарбаланд бошед.